очajonoy khushrӯи ма амоҳо холаҳои тӯйдор ира бинен ҳам обуфои хушрӯтон ёфтам ай 70 сомон сар мешани 70 сомонаҳай анами норкӯҳои бренди Афша турецкий вариант бисёритон мепурсиден нарша бугумтона 380 сомон и уже шок ценаи бовар кунед ана золотистишам ҳастай барои одамое ки ранги тиллоира нағз мебинам барои ваёҳай баъд мехели кетигишам ҳастай сифати ида вапша ма гап надорум и дар стрелка мешу ягон чи намешавад касе ма ранги ма стрелка намешавад намо бигирам зура ини якам гандах шуруд платформа расо улпочада удобнай бадай бовар кунед ана золотисти кроссовки омадагиай ирам турецкий на бренди лайки дӯстони азиз барои очаҷонои ман нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯчаҳай нашоти нарх навон метавонед дар WhatsApp шунависед кадомша нархша нагуфтум скриншот кунед роӣ кунед чонда закастона қабул мекунанд чуноне ки гуфтум закаса қабул мекунанд доставка роӣ мекунанд Захро стайл дар хизмати шумо обуфои подростковиам дора ини намуд моделко дора хушрӯак ира бинед чӣ хел буракои хушрӯи необычный дора бо шарф румол доранд дӯстони азиз парфюм доранд ира бинед духтаракои хушрӯ бренди Victoria's Secret ҳар пижамачои хушрӯ доранд спреёи фасон доранд бинед бо иҷода полотенса як дунё буде аҳамият надодем да душавой липсавой рукавой любой намудш ҳастай сав нарам доштиянд дӯстони азиз нигоҳ кунед ҳама ё Туркия нархошон аз дигар ҷоҳо ба кулагӣ як баробар фарқ мекунанд мағоза доштан мағозашона маҳкам кардам борошона хона овардам бо болои бори ки доштан бо болои бори нав задан метавонед харид кунед ана киртачакои хушрӯ бошад 350 сомон бо касе мумкин бисёр хара айборакошон ҳарчи бигирен боз муомилаи хуб доранд дар борошон бо дигар чӣ нишонтиен не омадагиай и вешилкаи сернок нархошон сар мешад аз 350 сомон то чанд сомон гуфтед 650 сомони купра ипекай ганда сифатиш хушрӯай ира бинед дӯстони азиз анак бо дигаршон нишонтиен ин модел белмандо ҳай ганда сифати урам хушрӯай на касе дар кораи марҳамат купра ипек 750 баландтар нишонтиен рутоноя 750 сомон купра ипек бовар кунед абаячорам бошад аксияи грандиоз ништаги румол доран ё надоран двойка ҳа ремен доран нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ баъза қатъи болопӯшиш ё эксклюзиванд ҳастайнем хеле абаяҳои дубай ҳам гуфтим як гапа без пантовни качества бо дигарша нишонтиен баъзеш ганда безеба ё хеле нестанд ё чиста борои бренд эксклюзив ганда фасон иша бинен духтарако бо санша бинен голдви ганда фасонакай ирам ай нарх пешна қариб як баробар арзон шудагай ина дӯстони азиз каса доставка дар кори ана аксияву мана аксия дӯстони азиз боракои хушрӯра дидем киртача барои хона двой и базай тоқа киртарубашка тоқа киртарубашкаҳои новинка духтаракои хушрӯ ҳама инами аксияша бо дигар чизоша гирифта нишон додан гирен нархошон ай 250 сомон сар мешавад и вешилкаи сеҳрнокай дӯстони азиз ни абаяча диден чӣ хел хушрӯ як баробар арзон аз 250 сомон то 350 сомона кирта меёвен абая меёвен бори дубай меёвен бори Турция меёвен иҷа хулас ардалбардалай ҳамаша дона нархша намегум кадомаш маъқулай метавонед скриншот кунед дахчон роӣ кунед доставка роӣ мекунанд дӯстони азиз нашоти суроға маълумоти пурратар сайт ва WhatsApp шуна монда марҳамат кунед суроға хулас савдои хонагии айни ҳол бибинед чӣ хел вибри бисёр дорад барои духтаракои протоколни коргар ва ҳаста пиҷакои фасон ҳаста Chanel ганда фасонча ин якора бинед ина барои муаллимаҳо беҳтарин вариант болопӯш ганда хушрӯча хулас ҳама инами 250 сомон сар мешад то 350 сомона мана дӯстони азиз турецкий ана ёш бошад очаҷонои хушрӯи ма 750 сомон сафедиш барои ҳоҷоно 950 сомон купра ипекои оригинал турецкий тоза барои хонаҳотон духтаракои хушрӯ нигоҳ кунем брукчаҳои шалвари майчни ҳам сифатошон хушрӯай 99 сомон сифатишда гадес ҳам даста даже мягкие бибинед ҳамин чизи хушрӯ ба даст қапиданам маълумай баъд анаи хел асино ҳастай нигоҳ кунед бо поёнакошон хеле озор дорад сафеду сиёҳ дорад ҳам тангак дорад ҳам барои одамои кушодпӯш кушод дорад баъд дӯстони азиз пижамаи майчни сифатҳои бомба двойкашам ҳастай одиночкашам ҳаст синий цвет розовый цвет ёрам ганда хушрӯай ина касе дар кораи марҳамат чанд намудакои буракои хушрӯ доранд назар ба дигар ҷойҳо борҳо як баробар арзон аз 99 сомон то 250 сомон гуфтена дӯстони азиз шарфак буда шарфакои хушрӯ нигоҳ кунед карич ва бардови коричневӣ ҳамин румол да сар мепарзе фақат медавӣ тамом ин ҳам қадар буракои хушрӯ дора марҳамат ана якошам як баробар арзон шудагай
кырта грибишин ганда сифат хушрой абая қатия нигоҳ ки абаяш отдельно фурӯхта мешавад, кырта отдельно фурӯхта мешавад. Нархушон ай нарх бешна як баробар арзон. Захро стайл борои новинкаша овард. Очаҷону апаҷонои ман дига ҳоҷат ба бозорравиам нестаю, ба турсияравиам нестаю. Турсия дар хона касе да доставка дар корай. Агар аз наздик дидан хоҳед, наздик дидан мехоҳед, рақамои апара мемонам. WhatsAppша қати сайтчон бидурен заказ кунед. Детский пастилакои новинкаи набиден, духтараки, бачаки, покривалои хушрӯ, ини пастилакошо набиден, сердечка тоза турецки. Анаи боракошо нав омада. Ай ин се таранга сафед, молочник, коричневӣ, чанд дизайни сафед дорад. Ҳоҷат ба курпаву ҷудо-ҷудо пастел мастел харонесам хали комплекти тапа тайёр. Анака духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед. Дастархонаи эксклюзив қати полотенсачаошон барои столотон, барои дастархонаи нами обични заминпартоитон ганда хушрӯи боракош нава как омад. Сразу марам пеши Зайнаб стайл, Захро стайл омадаму борошо ба навор гирифтам. Полотенсаҳои душавои, лицавои, рукавои ҳама намудиш ҳастак. Махировни чизе ки бовар кунем бихоҳед, айҷани хеле дастархонакорам дарёб карда метавонед. Нашоти доставка, маълумоти пурратар, нарху наво метавонед хичонда нависем. Ҳамаи борошон эксклюзив ай чуноне ки гуфтам. Ҳоҷат дигар ба Турсияравию ва дигар ҷо неста ё ба Дубайравӣ борош ҳамаш оригиналоша. Ҳама майли нархошон аз дигар ҷойҳо як баробар аз ин покривал ай нама фикрам. Покривал бояд чӣ дорад? Одиночки бошад? И дута налучка покривал де бори навай молоч хеле зарча цвет дорад, сери тёмна сери дорад. Ва дӯстони азиз ник аҷёлошон нав омада, иёрам эксклюзив ганда фасонак. И дар асл дар коробка як дунаша барои мо кушодан шутоби нишон диҳанд ки бинед чӣ мехарем. И бовар кунед ҳоҷат дига ба покривал нестай. И аҷола зимистон бор мекунен, ҳамун зимистон ахилаш то баҳора фақат дар роли покривал ва дар роли аҷол бозӣ мекунанд. Марама дӯстони азиз сайти хичона мондам, срочни бидурен подписка кунед то ин ки саҳифашона гум накунед. Ҳар рӯз боракои новинкаи хичона аз саҳифашон даромада хабар бигиред. Тройка мегирен, двойка мегирен, одиночка мегирен. Ҳамаи инам ё грандиозни аксия 150 сомон. Тройкачара хушрӯгиша бинед дӯстони азиз. Ини двойкаша 150 нишон додан гиред. 150 сомон ин двойкача ганда хушрӯг кустачашам вайшам. Ни тройкачарам бай бор нишон тиянак подписчикаро мо тройка гуфтем. Ина нигоҳ кунед, троечки 150 сомон, турецки тоза. Бурукчашам хушрӯ, пиҷакчашам хушрӯ. Ина ё дастбудагиош ҳамаш 150 сомон. Ин тройкача бо 150 сомон. Барои туҳфа, барои фарзандотон варианти беҳтарин ай. Нархо ганда дастрас. Ишам бинед чӣ қадar хушрӯчак дӯстони азиз. Ина касса дар кораи марҳамат. Нашоти доставка, ина подростковый размерам доштай. Духтараке, для девочки, бурукакош клёшак 150 сомон. Якшам турецки 150 сомон. Нашоти доставка чуноне ки гуфтем, сайтшона мондам, WhatsAppшона мондам, маълумоти пурратара айхчон мегирен. Сифатои борошон да гам неста дӯстони азиз. Платишка бинед чӣ қадar хушрӯчай. Бони хеле бабочка мабочка доштай. Яй ҳами ай. Небин буда саршон ба фикр мекунен хеле леонове сифатш ганда фасонаки хушрӯкай 150 сомон тоза турки. На бори гуанжой, на бори Узбекистон. Ира бинен чӣ қадar платячаи хушрӯ бисёр доранд. Бо нархошона намегӯянд чӣ қадar арзон. Ина тройкача дин 150 сомон. Ина 150 сомон. Хай хулас вибор бисёре буда WhatsAppшон нависен, ҳамаша сурат мепартия.